ассалому алайкум дӯстони азиз, ассалому алайкум бародаро, ассалому алайкум барои ҳама ёру рафиқон ва ассалому алайкум барои нафароне ки моро тамошоӣ доранд, шунавоӣ доранд. Салому алайкум гуфтем барои ҳаматон сиҳатмандиву саломатӣ. Хотирҷон хонаи ободро хонун ҳастем. дар зиндагӣ ҳамеша сарбаланд, хонобод, эмин аз ғамҳо эмин дунё бошед. хуб ҳастанд одамоне дар зиндагӣ ҳастанд ки бо як сухани худ, бо як амали худ, бо як рафтори худ, бо як кирдори худ дили инсонҳоро хурсанд месозанд. Ва ҳастанд одамоне ки бо як амали худ, бо як кирдори худ, бо як рафтори худ инсонҳоро меранҷонанд, инсонҳоро дар зиндагӣ хеле азоб медиҳанд. дар зиндагӣ асабоният, ғазаб, олуд шудан дар кор нест. хуб, як наворе ҳаст, барои шумо пешкаш мекунем. барои инсонео ки мефаҳманд як калима бас аст. хуб рафтем. писараке буд ҳамеша ғазаб мекард. падараш ба ӯ 1 кило мех харида оварду гуфта: «Эй писар, ҳар вақте ки ғазаб кардӣ ё бо касе ихтилоф кардӣ, дар девори ошхона як мех бизан». дар ҳафтаи аввал писарак 35 мех зад, дар ҳафтаи дуввум 25 мех, дар ҳафтаи саввум 10 мех. писарак кӯшиш мекард ки ҳангоми ғазаб худро ба даст гирад, то ки адади мехҳо кам шавад. ва дар ҳафтаи чаҳорум писарак дар девор ягон мех назад, чунки мех задан барояш хело душвор буд. ба назди падараш рафт ва падарашро хабар дод ки ин ҳафта ягон мех назадам, чунки кӯшиш кардам ки ғазаб накунам. падараш гуфт: акнун бирав ва ҳар рӯзе ки ғазаб намекунӣ як дона мехро аз девор бикан. писарак ҳар рӯз як мехро меканд, то ки ин мехҳо тамом шуданд ва назди падараш омаду гуфт: падарҷон, ҳама мехҳоро кандам. падар фарзандашро ба назди деворе ки мехҳоро зада буд бурд ва гуфт: писаракам, кори хубе кардӣ, валекин бубин, агарчанде ки мехҳоро кандӣ, лекин сурохҳо ҳанӯз боқӣ мондааст. пас ҳангоме ки байни ту ва дигарон ихтилоф мешавад ва ту онҳоро бо забонат меранҷонӣ, ба монанди ҳамин сурохӣ аст ки бо задани мех дар девор пайдо шудааст. агарчи мехоҳӣ онҳоро канӣ, вале осори мех ҳанӯз ҳам дар девор боқист.